панелҳои офтобӣ назди чароғҳои раҳнамо. онҳо дар кӯчаҳои душанбе акнун зиёдтар ба чашм мерасанд. аз ҷумла нерӯи барқи ин чароғҳоро низ таъмин мекунанд. дар ин таваллудхона низ чунин дастгоҳро насб карданд. Автобус нағз буданда 10 киловатт барқ истеҳсол мекунад. мо 4 қатор дорем, ҳар 4 қатор 40 киловатт мешавад. 40 киловатт ҳамин кӯмак дар трансформаторро ёрдам мерасонад. барои истеҳсоли энергия аз офтоб ва захираву интиқоли он танҳо ин панелҳо кофӣ набудааст. агар акклиматор роҳш мешуд ва дар вақти набудани барқ ин 1 сутка ёрдам расонида метавонист. тоҷикистон бештар аз 95% барқашро аз нерӯгоҳҳои обӣ мегирад. дар тирамову зимистон маҳдудияти барқ ҷорӣ мегардад ва мақомот сабаби онро ба хушксолӣ рав медиҳанд. барқ аз офтоб дар чунин мавридҳо як манбаи дигари таъмини сокинон бо барқ арзёбӣ мешавад. дар академияи миллии илмҳои тоҷикистон гуфтанд, иқлими кишвар барои рушди энергияи офтобӣ мувофиқ аст. дар ҷумҳурии тоҷикистон зиёда аз 280 то 320 рӯзҳои офтобӣ аст ки ин имконият медиҳад барои ҷумҳурии тоҷикистон иқтидори захираи энергияи офтобӣ зиёда аз 3 триллион киловатт-соат аст. вале барои рушди ин соҳа мушкилиҳои дигаре халал мерасонанд. барои сохтани маркази барқидиҳии офтобӣ барои 1 киловатт фарз кардем аз 2000 то 4000 доллар сарф мешавад ки ин барои на ҳар кас масалан дастрас аст. 93% тоҷикистон кӯҳсор аст ва ба қавли ҳамсӯҳбати мо кам будани заминҳои ҳамвор барои ҷойгир намудани панелҳои бузурги офтобӣ аз мушкилиҳои дигаре ба ҳисоб меравад. вазорати энергетика ва захираҳои оби тоҷикистон ба пурсишҳои мо дар ин мавзӯъ посух надод. ба иттилои вазорати рушди иқтисод дар ҳамкорӣ бо созмонҳои молия мисли бонки осиёи рушд, бонки ҷаҳонӣ, бонки аврупои таҷдид ва рушд, агентии иёлоти муттаҳидаи амрико оид ба рушди байналмилалӣ, як ширкати амурати муттаҳидаи араб бунёди чанд нерӯгоҳи офтобӣ ва бодӣ дар назар дошта шудааст. тибқи иттилои расмӣ тоҷикистон бо назардошти афзоиши талабот ба нерӯи барқ нақша дорад то соли 2030 тавлиди онро аз ҳисоби нерӯгоҳҳои бодиву офтобӣ то 70 мегаватт бештар кунад. вале бо ин ҳама маълум нест лимит ба афсона табдил меёбад ё не.